амирҳамза абдуллаев зодаи деҳаи қаратоқи ҷамоати деҳоти қаратоқи шаҳри турсунзода дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 ноҳияи шаҳри нав дар синфи 9 таҳсил мекунад. ӯ иштирокчии озмуни фурӯғи субҳи донои китоб аст. дар номинатсияи хондан ва азбар намудани ашъори адибони муосири тоҷик соҳиби ҷойи дуюм гардидааст. дар соли 2019 аз рӯи хондан ва азбар намудани ашъори бачагона ва дар соли 2020 бошад аз рӯи номинаи хондан ва азбар намудани ашъори адибони муосири тоҷик иштирок намудам. Сабаби интихоб намудани номинаи адабиёти муосири тоҷик дар он буд ки бояд мо сар аз устод айнӣ то шоирони имрӯза ашъорашонро хонем. хеле пандҳо, хеле ашъори дилтасхиркунанда навиштаанд ва эҷод кардаанд ки барои мо наврасон ин як нишондиҳандаи зиндагӣ, яъне вақте ки ашъори онҳоро мехонем метавонем ки дар зиндагӣ аз он озодона истифода барем. қобили зикр аст ки амирҳамза абдуллаев дар соли 2019 низ дар озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсияи хондани ашъори бачагона ва афсонаву ривоятҳои халқи тоҷик иштирок намуда сазовори ҷойи намоён гаштааст. дар ҳақиқат ӯ китобдӯсту китобшинос ва дорои дониши хубу истеъдоди воло аст. дар хонамон китобхонаи шахсӣ ташкил кардам ва китобҳои хеле хуб низ дастрас кардам. романҳо дар китобхона мавҷуд ҳастанд, повестҳо, ҳикояву навелаҳо, китобҳои ғазал. хулоса китобхонаи хеле хуб ташкил кардам. ҳарчанд ки аз китобхонаи миллии тоҷикистон васеъ истифода мебарам, боз метавонам ки аз китобхонаи шахсиям истифода барам. аз китобхонаи шахсиям метавонам ки ман ғазал, роман, повестҳоро хонам, аз худ кунам. ман зиёда аз 100 ғазал, 120 рубоиву дубайтӣ, 300 байт достон, 200 байт дигар навъҳои шеърӣ ва аз наср бошад 30 роман, 40 повест, 100 ҳикоя, навелла ва 5 ёддоштро мутолиа кардам. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 ноҳияи шаҳри нав ба амирҳамза абдуллаев бештар роҳбари синф бахтиниссо низомова ва дар хона модараш ба ӯ дарси иловагӣ мегӯянд ва дар корҳои эҷодияш кӯмак мерасонанд. ҳоли ҳами 4 сола буд ки шеърҳои бисёреро азбар кард. баъд инро бобояш гуфтанд ки агар ин ҳамихе рафтан гирад дар оянда як одами бузург мешавад. боз мо падару модар кӯшиш кардем ки ин илму дониши инро сайқал дода ба озмунҳо равона кунем. боз ҳам кӯшиш мекунем ки фарзанди худро ҳама шароиташро муҳайё намуда дар озмунҳои оянда ҷойҳои намоёнро ишғол намояд. мо падару модар аз ин фахр мекунем. бояд гуфт ки озмун бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти ҳофизаи фарҳангӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи қобилияти эҷодӣ, таҳкими эҳсоси худогоҳию худшиносӣ, бой гардондани захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳонии маънавӣ ва фаъолгардонии доираи забондонӣ миёни қишрҳои мухталифи ҷомеа маҳсуб меёбад ки амирҳамза абдуллаев имсол низ кӯшиш дорад боз дар чунин озмунҳо иштирок намуда соҳиби ҷойҳои намоён гардад.